Одамо аст метарсам Бет Томас танҳо 6 сол дошт. Вақте ки тамоми одамое ки ӯро мешинохтанд ба ларза овардагишон буд. Ин тарс вақте фаро мераса ки историяи Бет Томаса дар телевизион намоиш метанд. Бо ҳарфҳои нарму садои кӯдакона Бет Томас оромона нақл мекунад ки чӣ гуна паррандаҳоро мекушт, чӣ гуна бародари худша хост бикуша, ҳамчунин волидайнша ва чӣ гуна худаш бо дастони худаш, ин гуна гапа нисбати кӯдак гуфта намешавад, лекин бо дастони худаш ҳамун корҳоеро мекард ки яъне ки бадани худша мерасид. бо дигар занҳо шумо хоҳиши ҳамхоба шудан доред, лекин бо зани худтон хоҳиши ҳамхоба шудан надоред, ё ин ки дар вақти ҳамхоба шудан тест ёр мекунед, ё ин ки бо оилаи худтон ҳамхоба мешавед кайфият надоред, ё ки простатит доред, ё ин ки фоизи спермато пастай, мехоҳед ҳамин мушкилиро ҳал кунед. пас бо доруҳои гиёҳӣ шифофармо ин мушкилиҳоро шумо метавонед бартараф кунед. инҳо сабаб худо шифофармо ҳамрози шумо. бале бародароч, хеле ки ман аллакай медонам бештари тамошобинои канали ма ду рубрикара бештар пазмонанд ва маъқулаишон. яке аз ин рубрикаҳо ҳастаи криминални расследванияҳо ва якеш боша ҳолатҳои даҳшатнок. лекин видеое ки айни замон мегзара, ба ғайр аз оне ки аз рубрикаи криминални расследвания бо даҳшатнокай. мақсад ки дар як видео мо дута рубрикара бигем якҷо кардагем мешава. ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. бо шумо ҳастам ман автори канал Муҳаммад Шарипов. бародаро, пешакӣ огоҳӣ мекунам ки кӯдакҳо ин видеоро умуман тамошо накунанд. бале дар лаҳзаҳои аввали ин видео шумо ба хулосае меоед ки хеле хуб шид ки ҳамроҳи шумо кӯдак ин видеоро тамошо надорад, чунки агар ки ӯ тамошо мекард шумо аз кӯдаки канор будагитон метарсиден. лекин вақте ки ҳодисаро то охир тамошо мекунед, хеле ҳам чизҳои хуб ба худтон мегиред ки чӣ гуна дар тарбияи фарзанд хато кардан дар кор нест ки кӯдаки 6 сола ё ин ки аз идам хурдтар метавонад ки қотили шумо шавад. касе обуна шидаги набоша, обуна шидана фаромӯш накунед, то ки аз баромади дигари видеоҳо бехабар намонед ва лайк мондана ҳатман фаромӯш накунед ва бовар накунед навози бо рамзиам мегатон. диққат бошед, гӯш кунед, лайку подписаться. ширкати парвоз авиа ширкате ҳастае ки шуморо имконият метад тавассути мошини майда ҳам агар нашавад тавассути самолёт ё ин ки ҳардушам нашавад, агар як маслиҳати хубтон метад ки чӣ гуна ҳуҷҷатҳои худтона тахт кунед. ва парвоз авиа ин авиакаса ҳастае ки шумо билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон метавонед ба нархи хеле ҳам дастрас кунед. парвоз авиа. мутаассифона ин кор ҳамин қадар даҳшатнокае ки бовар кардан ғайриимкон аст. яъне ки рух додани чунин ҳодиса ба ақли инсон рост намегирад. лекин ба хотири оне ки тамоми ин ҳодиса задокументировад шудагае ва бозпурсии реалниша мо тамошо мекунем, худи яъне ки интервю аз ҳамин духтара, ин мутаассифона тасдиқ мекунад ки даҳшат дар ҳақиқат аст. дар ҳаёти кӯтоҳи худаш Бет Томас хеле ҳам бо мушкиливу ранжу машаққатҳои зиёд рӯбарӯ мешавад. аз тарафи падари ҳаққонии худаш зери рафторҳои дағалонаи ҷинсӣ қарор мегирад ки дар ин синни хурдсолиш ӯ дар як психический диагноз мемонанд ки дар натиҷаи чунин диагноз одам наметавонад ки рафтори хуб дошта боша бо волидайн ва ё ин ки шахсое ки бо ӯ сару кор доранд, маълиму маълима ё ин ки тарбиятгари боғчаи бачагона. ҳамроҳи бародари 7-моҳаш Бет Томаса дар синни 19-моҳагиш як оилаи ҷавони дигар ҳамчун писархону духтархон мегиранд. бале бародаро, шумо дуруст фаҳмидед, дар синни 19-моҳагиш як каси дигар мегирашон дар тарбияи худшон, як оилаи дигар. бале дар инҷа савол аз шумо пайдо мешавад ки ҳоло ту гуфтӣ ки падари ҳаққонии худаш нисбати ӯ дастдарозии ҷинсӣ мекард, пас дар синни 19-моҳагиш аллакай дигар кас гирифт, падараш кай мекард ин кора? мутаассифона бародаро, шунавидаи ин кор шуморо хеле ҳам ғазабиам мекунад ва шоктонам мешавед. хуб тамошо кунед. Бет Томаса бо ҳамроҳи бародараш як оилаи ҷавон Тим ва Ҷулиан ба писархондагӣ мегирад. ин як оилаи оддии амрикоӣ буданд ки 12 сол якҷо зиндагӣ мекарданд.
лекин дар ин муддат фарзанд надоштанд, яъне ки ӯ фарзанд ёфта наметонистанд. яъне ки ин оила қоил мешавад ки барои хушбахтӣ ба даст овардан шарт нестае ки кӯдак дошта бошӣ. лекин ҳаёти ӯ ҳамин қадар хуб буд ки ӯ боз имкон доштанд ки хушбахтии худшона ба дигар шахс ба мисли як чанд кӯдаке ки дар ҳаёти худшон хушбахт шуда натонистагиянд бирасонанд. ва ҳамин тариқ соли 1984 ба ӯ имконияти муяссар мешавад ки Бет ва бародари ӯ Ҷонатана ӯ ба фарзандхондагӣ гиранд. дар аввал вақте ки ӯ ин кӯдаконро мегиранд, дар хонаи кӯдакон ба ӯ хабар метаҳанд ки ҳаматарафа инҳо солиманд. дар бораи ҳаёти пешинаи ин кӯдакҳо бо волидайншон ягон хел маълумот ба ин оилаи ҷавон наметиҳанд. лекин баъдан як каме маълумотҳо ба ӯ мераса ки дар кадом шароит зиндагӣ мекарданд ин оила. яъне ки ҳамин тариқ Тим ва Ҷулия оилаи нави Бет Томас мефаҳманд ки ин ду кӯдаки нав дар шароити хеле ҳам бад ва зери зулму гигиенаи бад зиндагӣ мекардаанд ки на тозагӣ, на хӯроки соз доштаанд ва ба ғайр аз он аломатҳои зулм дар ӯ дида мешуд. яъне ки Бет зери рафтори хеле ҳам даҳшатноки ҷинсӣ қарор мегирад аз тарафи падари табиии худаш. ва баъди чунин рафторҳои ваҳшиёна ӯ тамоми рӯз дар хона дар назди як коробкаи хилопӣ мешишт. аз Ҷонатан боша, яъне ки бародари хурдии ӯ тамоми рӯз дар дохили ахлот ва падгузникҳои ҷазир хоб мерафт. яъне ки чӣ хеле ки мо шумо медонем, ма вақтҳоеро гуфтистам ки ино кӯдак буданд. вақте ки ӯро дарёфт мекунам, пишти сари кӯдак ҳамвор буд. ин шаҳодат аз он метавад ки тамоми рӯз ӯ дар як ҳолат хоб мерафт. Ҷонатан дар синни 7-моҳагӣ имконияте надошт ки сари худша ба дигар тараф тобута ё ин ки худаш буҷимба. як чанд вақт мегзара аз зиндагии Бет Томас бо ҳамроҳии бародараш дар оилаи нав. ва падару модари наваш Тим ва Ҷулия мушоҳида мекунанд ки Бет Томас, яъне ки ҳамин духтарча, рафторҳои ҷинсӣ нишон медиҳад ки набояд дар ин синни сол бошад дар кӯдак. ва бештар чунин рафторҳо ба сӯи бародари ӯ буд. ва ба ғайр аз ин рафторҳои ҷинсӣ дар ӯ мушоҳида карда мешид зулм, на танҳо нисбат ба бародари худаш, балки ба ҳайвонҳоу паррандаҳо ва волидайнаш. яъне ки ҳамавақт хонаводаро тела медод, ҷанг мекард, дод мезад. ба Сузан ҳамаро сих мекард. бародарша боша узувҳои мардонагиша мепӯчид ва худша боша ба дасти худ, яъне ки баданша мерасид. ва аз ҳамада ғайриоддӣ ва даҳшатноки ин ҳодиса дар он буд ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ин корро мекард. яъне ки ба дасти худша расидан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ мекард кӯдак. ва рӯи рост мегуфт ки мехоҳад бародарша ва волидайни навша бикуша. бале бардор, ман шуморо мефаҳмам, хеле ҳамин ҳодиса даҳшатнок ай ва шумо дар як ҳолати шокӣ қарор гирифтагин. шок шидагӣ бошен, агар ба худ биёен, лайка фаромӯш накунед ҳатман. ва дар давоми видео интервю астае бо ин духтарча шумо мефаҳмед ки ин қадар ғазаб ва ин рафторҳои бади бадахлоқона аз куҷо ба ӯ пайдо шудага дар ин синни хурдсолӣ. албатта ки чунин рафтори духтарча ба волидайни наваш писанд намеояд ва ӯро ба назди доктор психолог Кен Маги мебаранд ки ӯ сарукор дошт бо кӯдакҳое ки зери чунин рафторҳои дағалона аз тарафи шахсҳои калон ё ин ки волидайн қарор гирифтагиянд. аз ту кӣ метарса, Бет? Джон. бародари ту? барои чӣ бародари ту аз ту метарса? Я принесла ему столько боли. Ага. хоб, чӣ кор мекунанд шабҳо волидайн бо дари ту? Закрывают на замок. барои чӣ маҳкам мекунанд? Потому что они не хотят, чтобы я навредила Джону. ӯ метарсанд ки ҷона зарар мерасонанд? ту зарар мерасонӣ ба ҷон? хоб, Окей. ӯ метарсанд ки ба худшонам зарар мерасонӣ? ҳатӣ ин корро мекардӣ? яъне ки дар назар дорад ки агар метонистӣ мекардӣ, кадом вақт мекунӣ? Ночью. Окей. хоб, барои чӣ шаб? Потому что я не хочу, чтобы они знали. Они ведь тоже могут меня убить. яъне ки мегӯяд шаб мекардам барои он хотире ки ӯ нафаҳманд ки ман кардистам. ва дар инҷа фикр мекунӣ ки яъне ки ҳамин қадар асаби кӯдак вайрон шудагие ки мехоҳад зарар бирасонад
лекин боз дили раҳм дора ки намехоҳад ки бибинанша. лекин не мега ки барои он хотире ки ӯҳо ҳам метавонанд ки маро бикушанд агар ки биқапанд. аз чӣ хулоса бурда мешавад ки ҳолати рӯҳонии кӯдак ҳамин гуна шидагие ки рафтори бадаш ба хотири ҳифзи худшай. яъне ки вақте ки рафтори бад падараш бо ӯ мекунад, имрӯз рафтори бада ин бо дигарон мекунад барои худша ҳифз кардан. яъне ки ҳуҷума ба хотири ҳифз мекунад. лучше защита это нападение мегӯям ку. ту бо ӯ чӣ мекунӣ бед? Проткну хуб, бо чӣ мекунӣ ира? ножом. ту ба Сузан одаморо сих кардӣ. кира? Моего брата. хуб, ту ира ҳама вақт мекунӣ ё ин ки на ҳама вақт? Часто. бо бародари худат чӣ кор хостӣ кунӣ? Убить. барои чӣ ту мехоҳӣ ки бародари ту бимира? Потому что мне причинили столько боли, и я не хочу находиться рядом с другими людьми. боз кира мехостӣ ки ба Сузан сих кунӣ? Маму и папу. чӣ мехоҳӣ барои ӯ? ба мо барои ҳаётмона пурра кардан кӯдак лозим набуд. мо худмона дар ҷои амн ҳис мекардем ва зиндагимон хуб буд. лекин мо ҳис мекардем ки ин хушбахтимона мо метавонем ки бо дигарро тақсим кунем ва чизҳои зиёде дорем ки метавонем ба кӯдак битиҳем. бале инам қадар чиз мо мехостем. вақте ки занги телефонӣ шид, и ба мисли буд ки и ба мисли як мӯъҷиза буд. ин кор хеле зуд рух дод. мо медонем оилаҳоеро ки барои фарзандхон ёфтан 5-10 солӣ интизор мешаванд. а дар ин ҳолат бошад ду кӯдакчаи хурдакак. ба мисли ба назар мерасид ки амалӣ шидани орзуҳои мо буд ва орзуҳои ӯ ба дузах мубаддал мегардад вақте ки ин оилаи нав мефаҳманд ки Бет ва Ҷонатан чӣ гуна ҳолати рӯҳонӣ доранд. яъне ки каме гап мезанем дар бораи оилаи пешинаи, яъне ки табиии Бету Ҷонатан, ҳамин кӯдакҳо. яъне ки оилаи ӯ хеле ҳам оилаи қашшоқ буд. падарашон майнуш буд, модараш боша сатҳи пасти зиндагӣ пеш мебурд ва 1.5 соли баъди таваллуди Ҷонатан вафот мекунад. ва ино будоштанд аз худшон як апаи чанд соли дигар калон. лекин ӯ ҳама вақт дар хона набуд, чунки ӯ кор мекард дар стриптиз, гирди турбатҳо мехӯрд. ва падари Бет дар ҳамин вақт зери ҳаракатҳои ҷинсӣ қарор метаҳад кӯдака ва дар ҳамин ҳолат давлат кӯдакҳоро аз онҳо мегирад. он вақте ки мо дар бораи гузаштаи Бет ва Ҷон хабар ёфтем, онҳо аллакай як чанд моҳ дар оилаи мо зиндагӣ мекарданд. а вақте ки мо ин корро фаҳмидем, баъзе чизҳо аллакай маълум шуданд. рафтори ӯ ва рафтори Ҷон. яъне ки мо фаҳмидем ки ӯҳо хӯроки соз надоштанд. Бет давоми тамоми рӯза бо як коробкаи кукуруз мегзаронд. Ҷон боша дар дохили ахлот бо падгузникҳои пуру ҷазир, бо доғҳои пешоб ва канораш якчанд бутилкаи шири вайроншуда дарёфт карда мешавад. пушти сари ӯ ҳамвор буд, а пеши сараш боша баромадагӣ буд. дар синни 7 моҳагӣ ӯ наметавонист ки аз ҷош худаш биҷанба ё ин ки сарша ба дигар тараф тобутия. ҳаракат надошт. мо фикр мекунем ки Бет ҳам дар чунин ҳолат қарор дошт. баъдан якчанд аломатҳои ӯро мо мушоҳида кардем, яъне ки зулма. як вақт ӯро дар хоб сиёҳӣ меҷиқад. дар ин хоби ӯ як мард ба болои ӯ мебарояд ва ба ӯ дард мерасонад ба яке аз узвҳои бадани худаш. нақл кун мара дар бораи падари табиии худат. Вақте ки ба мубайни пой ма мерасид, ӯ бисёр дашно мекард ва ба мо дард мерасонд то вақте ки хунравиш сар нашид. ӯ тамоман дар бораи ман фикр намекард. яъне ки хоби сиёҳ мегабардоро хобуш ёд овардани ҳамун ҳолатҳое ҳастае ки бо ӯ рух додагие. ба хотири оне ки ин ҳолатҳо дар синни хеле ҳам хурдсолиш бо ӯ рух додагӣ буд, ҳамчун кашмар, ҳамчун сияҳӣ ворӣ дар вақти хобшам ӯро то ҳол озор медод. ба ман дастарозӣ мекард, бо ман хуб набуд. ту чанд сола будӣ? 1 сола. чӣ рух дод дар ин хоби ту? ман хеле аз ҳарф метарсидам. дар ин хобот ту дар куҷо будӣ ва чӣ рух медод? ман дар хона будам, дар боло. чӣ рух дод баъдан? ӯ ба боло баромад ва ба ман дард расонд. ту худта чӣ хел ҳис мекунӣ вақте ки дар ин бора нақл мекунӣ? ман метарсам.
падарит дар ин расм дар куҷо қарор дорад ва чӣ кор мекунад? و اینا در همین جا اینا دستش دم و پایانه дар куҷо? اینا در همین جا کنار دستش برای کس حوزه куҷора қабидестаю? مبین پای مرا а падарита чӣ кор кардесай? اون شهوانیه ту хеле ҳам зиқ ба назар мерасӣ. нақл кун дар ин бора. در اینجا من میگریم این نقطه ها آبی چشمن яъне ки нақли хоб ва расмош ин дар асл бет дар назар дора ҳолати реалниеро ки бо ӯ рух дод аз тарафи падараш. яъне ки рафторҳои бад аз тарафи падар сабаб мешавад ки ӯ дигар раҳм надошта бошад ба дигар шахсҳо ва ҳаракатҳои ҷинсӣ сабаб мешавад ки ӯ ин корра нисбат ба бародараш кунад. бародари ту дар баданаш узвҳои ҷинсӣ дорад? номбарка که بکن бо ин узвҳои бадани бародарат ту чӣ кор мекардӣ? من با او درد میرسوندم дар ин бора нақл ки чӣ кор мекардӣ? من میپوچیدم میچخیدم میزدم вақте ки корҳоро бо бародари худ мекунӣ ӯ чӣ мегӯяд? بسه нақл кун. او میگه که بیست لیک من نمیستم туро дарднок мекунӣ? خیلی سخت хуб ту мехостӣ ки ира бо дигар писарҳо ҳам кунӣ? آره яке аз субҳҳо вақте ки ман ӯро дастгир кардам бо ҷонатан ӯ мегирист ва бурё ки ӯ поён кардагӣ буд. ман пурсидам бет чӣ кор кардастӣ? ва ӯ гуфт ки ман узви мардона чилигма дар кӯҳ сохтам. ва баъдан ман пурсидам ки магар ӯ нагуфт ки бест? ӯ ҷавоб дод ки гуфт. баъдан ман пурсидам ки баъди ин гап ту истодӣ? ӯ ҷавоб дод ки не. ту ягон вақт молиш додагӣ узвҳои ҷинсии бадани хута? ту ин корро доимӣ мекунӣ? чӣ қадр бисёр? بسیار هر روز من را هر روز میکردم تا وقتی که حالت ما بد نشید و ما مجبور شدیم که با دکتر رویم ما دیگه معقول نیست чӣ маъно дорад ки тамоман ҳолат бад шуд? خیلی او خیلی بزیب میتوفت دوجا خروشیدگی با سرخ بود از رسیدن دستی ما هرچی میبرمد дар ӯ ҷо хун буд? ӯ бадани худша мерасид дар ҷойҳои ҷамъиятӣ. ман ёд дорам чунин ҳолата ки вақте ки мо дар беморхона будем тима интизор мешидем ӯ як одама хабаргир рафтагӣ буд. бет ва ҷон дар курсии қафои мошин буданд. вақте ки ман гаштам ба тарафи бет пойҳои ӯ кушода буданд ва бадани худша худаш мерасид. рост дар истгоҳ ман якчанд бор ҳаракат кардам ба ӯ бифаҳмонам ки ин кори шахсие ва набояд ин хел корҳоро дар ҷойҳои ҷамъиятӣ кунӣ. ин ба мисли ба назар мерасид ки барои ӯ ҳеҷ аҳамияте надорад ин гапҳо. ҷули чӣ қадр бисёр духтари шумо ин корро мекунад? ҳар рӯз доим. бет ту ҳайвон дорӣ? чорта метавонӣ номҳошуна бигӯӣ? клауди шуги дарси и тени ва дина бо там гуфт ки давҷа як пишаки оваргар буд ӯ хона надошт аз ҳамин хотир отам ӯро нигоҳубин мекунад ва ӯро ба хонаи духтури ҳайвонот бурд. ту чӣ кор мекунӣ бо ҳайвонҳо бет? пас фузансих мекунам. ту доим ин корро мекунӣ? баъде бисёр чӣ кор ту мехоҳӣ ӯ бо ӯ кунӣ? мехоҳам бикушам. аввой чӣ кор мекунад вақте ки ту ӯро бо сӯзан сих мекунӣ? но эни дод мезана ӯ сагай. ӯ паррандаҳоро аз ҳелчашон гирифт. мо фикр кардем ки барои ӯ ҷолибанд. мо ӯро фаҳмондем ки ӯ метавонад бо паррандаҳо зарар буда ва бояд ки ӯро ба лонаҳои худшон гузоштан дар кор аст. баъдан мо муддати хеле ҳам дароз суҳбат кардем ки мо мушкилӣ дорем. рӯзи дигар бошад мо ба лонаи паррандаҳо рафтем. ҳамаи чӯҷаҳо дар замин бо гарданҳои шикаста буданд.
биё гап мезанем дар бораи ҳамун ҳолате ки ту хурд будӣ ва чуҷаҳоро ёфтӣ дар лона дар болои дарахт. Дар вақт чӣ кор кардӣ? ман ӯро баровардам. хуб, модарат ба ту чӣ гуфт? очаеву бар намегарда агар ки ягон кас кӯтакош набирасе. чуҷаҳо хеле ҳам хурданд. Ту метавонӣ ки бугӯй чӣ гунаанд во? чашмошон маҳкамае, лекин ӯ ҳама чиро мешунавад. ӯ мара шинавидан ва битор шидан. онҳо хеле ҳам бечораанд, ин чуҷаҳо. ӯ метавонанд парвоз кунанд? не. Давида метавонанд? бале. метавонанд? ӯро душвора дастгир кардан? кинай? хуб, душвора ира ба ёд овардан. Ту бо ин чуҷаҳо чӣ кор кардӣ? айҳелчашон баровардам. Баъдан чӣ? бо ӯ дағал рафтор кардам. ва дар охир як тиша баровардам, хиёл кардам ки мурде. ва пеши очам рафтам. пурсидам: оча, и парранда мурдагие? ӯ гуфта ки ӯ отама файрод кард ва тим отам омад ба фикрам ки ӯ гуфтам бале. яъне ки чуҷаҳо мурданд? ман намедонам. ту ёд надорӣ? ман қаша ёд дорам ки отам қача очам гуфта ки охирон чӯҷача мурда. модари ту ба ман гуфт ки ҳамаи ӯҳо мурданд. ту ӯро пахш кардӣ? ту аз удаи кор хеле ҳам хуб мебароӣ. ба ман нақл кӯ. чӣ гуна шуд? ман ӯро пачақ кардам. яъне ки сабаб аз ранҷ додан ва қатли паррандаҳо дар он буд ки бет мехост ки волидайнша бикуша. лекин то и қадар вақта ягон бори корро анҷом додагӣ набуд ва ҳамун хости худша бо паррандаҳо сарф мекард. ин гуна зулм нисбат ба паррандаву бародари худаш оҳиста оҳиста ба як коре мубаддал гашт ки дигар таҳаммул карда намешуд. ҷон ҳамавақт мегирист ва ҳар субҳ мегуфт ки шиками ӯ дард мекунад. мо хеле ҳам муддати дароз фикр кардем. дар аввал фикр мекардем ки мумкин ягон рӯдаҳош мушкилӣ дошта боша ё ин ки аллергия дошта боша ва аз ҳамин хотир ба хулосае омадем ки ташхис кунем. баъдан маълум мешавад ки просто бед ба шиками ӯ мезада. ва дар ин ҳолат мо ба хулосае омадем ки дари ӯро маҳкам кунем. яъне ки ин кор давом дора аллакай 3-4 моҳ ки мо дари бета маҳкам мекунем шабҳо. яъне ки ин травмаи дар кӯдакӣ ба даст оварда оҳиста оҳиста ҳамин гунае мешавад ки на танҳо ба атрофи бародару волидайну ҳайвонот ҳатто ба худшам зарар мерасонид ва ин дар охир ғайритаҳаммул мешавад. дар як вақт ман аҳамият додам ки дар ошхона як чанд кор намерасад ва дарҳол дар сари ман фикри бед омад. бале дар аввал барои ман хуб набуд чунин фикр кардан ва ҳатто ман дар ин бора аз ӯам напурсидам. кортҳо як чанд ҳафта набуданд. як рӯз ӯ дар стол нишаста расм мекашид ва ӯ пурсидак: кортчаҳое ки гум шуданд чӣ хелиянд? ман гуфтам: кадом кортҳо бед? ва ӯ гуфт: ин кортҳо серебристӣ ва чунин ҳаҷм доштанд. ва баъдан ман аз табассуми ӯ фаҳмидам. табассуми ӯ табассуми хуб набуд, табассуми ғазабнок буд. яъне ки ҳастку бародарот табассумҳое ки ягон одам ягон нияти бад дора ва мушханда мекунад, писханд мегӯям ку худ монда. ва дар ҳамҷа ман фаҳмидам ки маҳз ӯ кортҳоро гирифтагиае. дар бораи кортҳо гап зад. аз куҷо ту ӯро гирифтӣ? яшик. бо аз куҷо? ту ёд дорӣ? нақл куда ин бора. ман ӯро аймойка гирифтам. чӣ гуна кортҳо буданд? ё кордои тез буданд. ту бо ин кортҳо чӣ кор кардан мехостӣ? бояд мекиштам очама, ҷона ва отама.
یعنی که روی راست میگه که میخواست والدینش به قتل برسونه و در حالت اول این یک غضب بود. در این حالت باشه او الکی یراق میگیره برای این کار کردن. وقتی که اوچت پرسید که کردها در کجان، تو چی گفتی؟ من گفتم من نمیدونم او در کجان. شما چی فکر میکنین که او با این کردها چیکار کردن میخواست؟ اولا در فکر ما جوناتان بود. ما این خیلی فکر کردیم به خاطر اونه که یک چند مراتبه الکی حرکت کرد که جون بکشه و راست در این باره میگفت. در پدوال سر او را در پلیبیتونیم میچکید. وقتی که من صدای فیغون او را شنیدم به طرف او دویدم. او میخواست که بگریزه، لیکن بیت یک نگاهی وحشیانه داشت. تو برای او غضبی بودی؟ تو سر او را سخت زدی؟ نخل که داری باره بسیار دادیش. پولی اوجا چی خیلیه؟ بیتونی. چی کار شد با برادرت بعدن؟ سرش خیلی آسیب دید. اتای منش دوختن. تو میتونستی بیستی؟ نه. تصور کنیم برادره که یک نمود ایزه داشته که سرش کفیده و تگ منش دوختیان، میگه تو میتونستی که بیستی؟ میگه نه. یعنی که اگر مادرش نمی اومد کودک میکشت. بگو مده. نه. وقتی که کار رخ داد برادرت چی کار کرد؟ بازی میکرد، بازی چاختی. او از خواهش کرد که بیستی وقتی که تی کار انجام میدادی. او چی گفت؟ او گفتک بیت بس کن. ات چی کار کردی؟ من ایستادم، من دوام دادم با او درد رساندن. تو چی فکر میکردی وقتی انجام دادن این کار؟ فکر میکردم که بکشم او را. چه خیلی تو ایستادی؟ چی تر من کرد؟ وقتی من شنیدم که کسی در کخنی راه میگشت، من ایستادم برای که فکر کردم که با تا و چامیان. مادرت آمد؟ چی کار کرد؟ او مرا به حجره خودم روی کرد. خوب. چی کار تو میکردی اگر که مادرت معنت نمیکرد؟ دوام میدادم. بعد تشخیص پسیخولوگ او به خلاصه میگن که برای خوبی و به خطری او بهتر از والدین در یک چند مدت جدا کنند. ماه اپریل سال 1989 والدین او دخترچه را برای یک مخصوص جای میارن که کار میکنن با چنین شخصا به مثل بیت. بعد یک چند مدت که دکتر میفهمه که سماتسینکشون، یعنی که خود بهادی میگم میشه برادرای، یعنی که پیریودی چیش ما سماتسینکش میگم برای که ما در تاریخ خیلی زوجید میکنه چی نگیرین. میفهمه که بالا رفته است، الکی حالتش خوبتر شده است. کنترل یعنی که اداره را نسبت به او ملایمتر میکنه و احساس هم خیلی میشه که او فرق میکنه بین خوبی، بدی و بیشتر صحبت میکرد با دیگرو. بعدا با مکتب میره و رفیق‌ها دریافت میکنه در چرکف و حتی سرود میخونن در یک جایگی. و از همه مهمه برادرها که تماشا میکنیم آخیر ده چگونه میشه و همین کودک. تو میدونی که این قدر خشم و غضب از کجا بود؟ روزی ما برای ما خیلی هم دردناک بود. من را به یاد گرفتم و در داخل خودم نگاه داشتم و بعدا خودم شروع کردم برای چنین کارها را انجام دادن. چیزی که در درون تو بود تو را با چی کارها مجبور میکرد؟ او مرا مجبور میکرد که با آدما خیلی هم درد زیاد رسونم. تو با کی ضرر رساندگی؟ برادرم ده، مادر و پدرم ده و حیوانا ده. تو از هم از زیاد با کی ضرر رساندگی؟ برادرم ده. و این برای من خیلی هم دردناکه. برای چی؟
چقدر دردناکه؟ برای آن خاطری که وقتی که ما به دیگران درد میرسانم من خودم چون حس میکنم گویا که از درون مردگیم. حالا تخته چگونه حس میکنی؟ تدا مشکله برای گپا گفتن. بعد آخران اینترویو میتیا برای همین برنامه دکبر سال 1989. البته کادری که ما دیدیم این اونی را نشون میده که خیلی هم حالتش خوب شده است، چون که میتونه الکیف بعدی را فهمیده و از کارهای خودش پشیمانی میکشه که در اول ما دیدیم در اینترویو پیشینش تماما یگان احساس نداشت، رنگ ربات بود. امروز الکی وقتی که به یادش میاره که به برادرش ضرر رساندگی و به دیگرو از این کار غمگین میشود، لیکن به همه نگاه نکرده حالا هم در کارهایی که پسیخیسکی تراپیا بگذره. یعنی که مدت خیلی هم دراز معالجه میگذره بید و ما شما میبینیم که یک آدمی کلان شدگی، آدمی که با همه میتونه دوستی کنه و رحم و شفقت داشته باشه. این زمان بید به شوهر برآمدگی همشیره کار میکنه در بیمارستان و از همه مهمش آنه که او کمک میرسونه به کودک‌هایی که به مثل او همین گونه رنج و عذاب دیدگان از طرف والدین یا اینکه یگان کلانتر دیگر و برای این کارهای خودش حتی یک چند مرتبه صاحب مکافاتش دیگه. البته یک کار خیلی هم معجزه بود که چنین آدمی که اینقدر پسیکش ویران بود این خیلی آدم شد و بعضی از اسپیشالیستان در همین ساحه میگن که همش اون خیلی نیسته. بیت روزی میشه که با نشانتون میته دهشته. شما چی میگین برادرو؟ یعنی که بیت در اصل سوال دیگه یا اینکه رول بازی کرده است؟ فکر خودتون در کامنتاری بنویسین، لایک موندن فراموش نکنین. اگر ابونه نباشین ابونه شین تا که برآمد ویدیوهای آینده را پروپوزیت نکنین. همه خیر تو ویدیوهای آینده.